ҷумҳурии мардумии чин дар байни ширкатҳои асосии тиҷоратии тоҷикистон яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол менамояд. Давоми беш аз 30 соли муносибатҳои дипломатӣ, ҳамёрии Тоҷикистону чин дар самтҳои ҳамсоягии накӯ, дӯстӣ ва дастгирию эътимоди мутақобила устуворона дар ҳоли рушд аст. дар доираи ин ҳамкориҳои судманд як гурӯҳ сармоягузорону шарикони чинӣ бо роҳбарии губернатори ҳукумати мардумии музофоти шенсии ҷумҳурии мардумии чин ба ноҳияи Данғара ташриф оварда бо фаъолияти минтақаи озоди иқтисодии Данғара шинос шуданд. тибқи иттилоъ дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара 39 субъекти хоҷагидорӣ ба қайд гирифта шудааст ки айни ҳол 15 тои онҳо фаъолият доранд. аз ҷумла ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Oxus Interazia, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Миср 2001, истеҳсоли шағалу сангреза ва қуми сохтмонӣ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ауфен, корхонаи конструксияҳои металлӣ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Тошпласт 1, корхонаи истеҳсоли қубурҳои полиэтиленӣ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сохтмон 11, корхонаи истеҳсоли хишти пухта, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Гринголд, корхонаи меваи хушк, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Детенбетон, корхонаи истеҳсоли масолеҳи оҳану бетонӣ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ғайрусаноат, корхонаи истеҳсоли рангҳо ва андоваҳои декоративӣ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сангвор саноат, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Технополоиш оид ба истеҳсоли бомпӯшҳои сохтмонӣ ва ғайра аллакай ба фаъолияти истеҳсолӣ оғоз намуданд. ҷалби сармояи хориҷӣ дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара дар 5 моҳаи соли 2025 11 миллион сомониро ташкил медиҳад ва аз оғози фаъолият бошад 2 миллиарду 11 миллион сомониро дар бар мегирад. ҷойҳои корӣ дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара 241 нафарро дар бар гирифта, ҳамин нисбат ба соли 2024 176 нафар зиёд, дар қиёс 136%-ро ташкил медиҳад. корхонаҳое ки фаъолият мекунанд аз тамоми боҷҳои гумрукӣ ва андозӣ озод мебошанд. сипас ҳайати меҳмонон аз нашунамои меваҳои боғи себи дӯстии Тоҷикистону Хитой ки дар ҷамъияти деҳоти Лолазори ноҳияи Данғара бунёд гардидааст дида намуданд. масоҳати ин боғ 10 гектар буда бо усули ҷадиди қатрагӣ обёрӣ гардидааст. мавриди зикр аст ки аз ҷониби ширкатҳои чинӣ дар ҳудуди ноҳияи Данғара корхонаҳои гуногуни саноатӣ бунёд гардида фаъолият доранд ки сол ба сол ҳаҷми мубодилаи молу маҳсулот афзоиш меёбад. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдурахмон, ноҳияи Данғара, ахбор.